Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳамавақт дар бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен. Ай ҳаматон миннатдорем. Имрӯз дар аэропорт Дамадедова қарор дорем. И бародарҳо бигем билет доштан дар назди хичон мепурсем ки билета чанди харидагиан вазъият дар аэропорт чӣ хелай ва рекламаомон бигем ки авиакассамон намемонему. Баъд и бародарро тавсия метам нафарҳои бедокумента граница мебара. Хоб мепурсем. Салому алейкум ака. Алейкум ассалом. Салом алейкум. Хуби тенҷӣ? Раҳмат, Xudo шукр. Дамадедова душанбе парвоз дорем. Дамадедова душанбе парвоз дорем. Ман билети ҳамии Абдулло гирифтем. Иншоаллоҳ ки хайр соғ саломат омадем, гузаштем. Чанд қа харида буди ака? 6500. Чанд қа пеш? Где-то 10 рӯз пеш гирифтем. Розӣ охӣ? 100% ҳам гузаштем. Ҳар дутон як рейс регистратсия гузаштем. Омади тафтиши уҷа чӣ буд? Тафтишам баъзеҳоро мепурсам, баъзеҳоро не, ҳамин. бигем ки ай тақдиршон мебинам шумо гузаштем бе ташвиш. Нафарҳое ки рафтаниан, нафарҳое ки дар ғарибиан чӣ гуфтан ёдорӣ? Кор кунанд? Кор кунанд, хай ай пай зиндагӣ шаванд, бо вақте занам бранд фиристанд. Бале. Раҳмат барои боваритон, барои ҳамаш. И бародаро хай бигем провожаткунӣ омадан. Я лайка буҷи қане? Лайка дадаш балағат биза. Боше ҳаматонда, не ҳаматонда не, шумо дар роҳи сафед хай хидмон мерем бо аврана. Боше ако.